зиёвуддини 14 сола мехоҳад бозигари футбол шавад. аз модар бо иллати қалб ба дунё омадааст. табибон ӯро аз футбол парҳез фармудаанд. дадама сахт мекунам мехарамату вале футбол бозӣ кардан намемонам. барои чӣ? барои ки ман касал ҳастам. зиёвуддин мухлиси тими футболи истиқлоли душанбе аст. мехоҳад ба ҷуз тамошои бозии он шеваи бозигаронро тақлид намояд. барои расидан ба ин орзуяш ҳамроҳ бо модараш ба маҷмаи тандурустии истиқлоли шаҳри душанбе омад ва розӣ аст ки қалбашро ҷарроҳӣ кунанд. барои ҷарроҳии ройгон номнавис шудааст, аммо ҳанӯз маълум нест ки навбаташ мерасад ё на. кадом беморхонае набошад ман рафтагӣ дархост кардагиам гузаштагиам ҳамаи коғазоша ҳами қариб 30,000 сомон чанд бор оператсия ки ман мисол на ҳами шароите набуд ки писарчама то ҷарроҳия мисол бурда расонам. миссия ё қофилаи хайриявии ҷарроҳии ройгони кӯдакони бо иллати қалбӣ таваллудшуда ки бо пуштибонии бунёди муҳаммад рашид махдум аз амароти муттаҳидаи араб дар бемористони истиқлоли душанбе ҷараён дорад, садҳо волидайни кӯдаки тоҷики гирифтори маризиҳои модарзодии қалбро умедвор кардааст. садҳо падару модар ки имкон ва буҷаи ҷарроҳӣ кардани фарзандони беморашонро надоранд, чанд рӯз аст талоши номнавис кардан барои ҷарроҳии ройгони фарзандонашонро доранд. ин пурӯҷа муддати 2 сол аст ки аз ҷониби фонди хайрияи лона ба ҳамкорони худ бо фондҳои хайриявӣ ки дар берун аз тоҷикистон фаъолият мекунанд пешниҳод карда шуд ва аз тарафи фонди муҳаммад рашид мақдум аз аморати араб дастгирӣ карда шуд. барои анҷоми тарҳи ҷарроҳии ройгони бемориҳои модарзодии қалби кӯдакон ҳудуди 30 ҷарроҳони қалб ва 20 корманди хурду миёнаи тиббӣ аз кишварҳои хориҷӣ ҷалб шудааст. амалиётҳои қалби кӯдакон аз 28 октябр оғоз шуда то 4 ноябр идома хоҳад кард. танҳо дар шӯъбаи ҷарроҳии рентген эндоваскулярӣ зиёда аз 20 нафар тифлаки хурд ба ҷарроҳии эндоваскулярӣ гирифта шуд ва мақсад аст ки фонд ҳамин лоиҳа то санаи 4 ноябр фаъолият кунад ва баъдан боз дар оянда бо дастгирии фонди хайрияи лоҳона боз ин табибон ҷалб карда мешаванд ва тахмин меравад ки баъд аз 4-6 моҳ яъне моҳҳои феврал моҳҳои апрел ин табибон боз ба тоҷикистон боз бармегарданд ва боз зиёда аз 50 нафар тифлаки тоҷикро ҷарроҳӣ мекунанд. феълан дар нақша аст ки дар доираи ин тарҳ ҳудуди 100 кӯдаки гирифтори маризиҳои модарзодии қалб ҷарроҳӣ шавад. аммо шумораи ниёзмандон ба ҷарроҳӣ хеле зиёд аст ва волидоне ки кӯдаконашон ҷарроҳӣ шудааст худро хушбахт медонанд. мо аз оилаи камбисоат вақте ки ҳамин ҷо омадем мо ҳеҷ интизорӣ надоштем. дар очрат бисёр саҳар соати 6 ман уже ҳамин ҷо будам. вақте ки акай Фаридун мана дидам гуфтан чӣ шишти гуфтам ҳамихел навбатам расид шукронаи давлат мекунем шукронаи ҳамашон ки ба манам хел ёрия расондан шукри худо фарзандам нағз аз ҷарроҳӣ баромад танҳо ҳозир дар ҳолати реаниматсионе. бар асоси оморҳо феълан дар тоҷикистон ҳудуди 4500 нафар кӯдакони гирифтори маризии модарзодии қалб расман сабти ном шудааст. анҷоми ҷарроҳии маризиҳои модарзодии қалб дар тоҷикистон ҳудуди 40,000 сомонӣ ҳазина дорад ки барои аксари мардуми кишвар дастнорас аст. аммо бархе афроди сармоядор фарзандони гирифтори маризии модарзодии қалби худро дар хориҷи кишвар бо сармояҳои хеле бузург ҷарроҳӣ мекунанд.